ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Инак чихеле ки мебинед, видеои навбати мо пешниҳоди шумо гардида истодааст аз корвон ва аз анамин паплинои тоза якум сорт. Анамин намуд паплиное ки ҳозир ман пешниҳод мекунам, ино аз 100 сомон то 120 сомонан. хушрувои тозаҳош, ина марҳамат тамошо кунед. дар видеои пешина ман паплинои арзонам нишон додагӣ ҳастам, ба навор гирифтагӣ ҳастам. ҳозир мехоҳам барои шумо анамин намуд паплиное ки мисол сифати беҳад хуб доранду гулои анамихе гулмайда. ҳозир аввали видеода фақат гулмайдора нишон метиҳам ва боқимондааш боша гулои новинкаи анамин паплинора. марҳамат тамошо кунед. ба касе писанд омада бошад лайка фаромӯш накунед. бинед чӣ гулои хушрӯ доранд, рангошон ҳамаш нағзай. на касое ки мехоҳанд паплини гулмайда бинед. касоне ки дар тоҷикистон ҳастед, метавонед омада аз тарафи корвон сити якум рият анами чизора дарёфт карда харидорӣ намоед. на марҳамат ҳар хелаш ҳастай аз ами гулмайдаҳо бисёрам хушрӯ. баъзан анамин ранго дар видео хушрӯ омадагӣ нест. ана ира бинед чӣ хушрӯ, вале аз наздик ҳангоми дидантон беҳад рангои хушрӯванд. анамин намуд паплинам гулуш аҷоиб ғайриоддияй. на паплинои сабз, тёмно-синий, сиёҳ, ҳама рангои чӣ хеле ки мегӯянд рангои хадавой. ҷада бенигинош ҳастай бо на аз 100 сомон то 120 сомона ҳами паплино. ана марҳамат тамошо кунед. и гулкалоношонай ҳар хелашонай бинед чихе бисёр гулои хушрӯ доранд. на марҳамат касое ки мехоҳанд омада аз корвон якум рият тарафи корвон сити харидорӣ намоед. аз ин паплине ки гули вай дора бинед и рангшам ҳаст. ранги бирӯзовӣ дора, баъд ранги розовӣ дора. ана ям бисёр гулош хушрӯ. сангчиҳошон тоза. анамин сурхи баланди бардови боринай иҷада хушрӯ наомадай рангаш ҳами гулмайдара. баъд ҳастанаи полосати. на касое ки гули калона нағз мебинанд, ана ин намуд ҳастай. заминуш серияй худуш боша анамихе як гули калони хушрӯ дора дар ҳар ҷо. ана ин ба беҳад фасонуш нағзай бисёр хушрӯ метова. паплинои ғавси хушрӯван ино ҳамаш. баъд ана евростил нигиндор. иноям амхелай нархошон аз 100 то 120. ана ин намуд ҳаст. ҳозир якта ба якта ман нишон метиҳам шумода ки мисол касое ки мехоҳанд ҳами чизора заказ кунанд ба хонагиҳошон, ба дигар кас метавонанд ки амира суратша гирифта равон кунанд ва мисол хешу наздикон рафта амира дарёфт карда тавонанд аз бозор барои шумо. ана хе гуло ҳастай. аз анами ду се ранг дора. и зарди баландшай баъд бо гарчични дора. ана гулмайда бо ҳаст. тёмно-синяй заминуш. ана гулам беҳад хушрӯвай бардовый. на аз дур бо як бори дига нишон метиҳам чихе метован аз дур. бо давомша пешниҳод мекунам. аз ана ин бардов бо дигар рангшам ҳаст. ана ин набинед и розовияй заминаш. ана ин гул ҳаст бо паплине ки бисёр мепурсанд. ана мияй аз ин ма чанда вай кардагим фурӯхтагиям. баъд гули атласӣ. аз инам сери буд.
сериша нақс харида буданд. Ин намудаш оранҷивӣ доштай. Ана хеле гул дора, гули занҷабилак. Баъд гул майда бо ҳаст. Заминаш серия ирам. Ана коричневияй беҳад хушрӯ метова ва иш принташ ранги паплинои туркияй. Гулаш ранги паплинои туркӣ метованд. Ана полосати чанд ранг дора, чанд сифат дора. Як чиз дига дӯстони азиз ки амин ҳангоми харидорӣ кардан шумо ба сифаташ аҳамият диҳед. Мисол баъзан арзона харидорӣ мекунанд, нафаҳмида мешавад ки сифати пастча гирифтагӣ ҳастанд ва дар муддати кӯтоҳ метавонад ки вай шава дара ё ин ки рангша гум кунад. Агар сифати нақс хоҳед, ана марҳамат ана миноянд якум сорт. Ана ин намуд бо гул майда ҳастай. Аз ин коричневӣ буд беҳад хушрӯ нақс харидан ҳоло ва тамоман мондагӣ нест. Ана инам нағзай. Аз ана ино мепурсанд. Дар видеои пеш мо буд ин намудош, вале хеле боз буд ки ҳами гуло набуданд ва инак боз пешниҳоди шумо мегардад ҳамин намуд гулои паплин. Инчунин ана и гул ҳастай. Ия манам хе молочный рангаш. Нигинои тоза дора. Иш боша гулкалон. Касои рангои сабз мепурсанд, марҳамат озиҷа чанд намуди дига ма шумода нишон метиҳам. Метавонед ки омада интихоб кунед. Иҷада бо гулои калон аст. Ана марҳамат аз ин гул сабз. Ана ина бинед чӣ хушрӯай. Кальцо. Иҷада бо ҳаст сирх. Розовияй хе давай сирх омадаги. Ина иҷа боша бардовиян. Ана гул майдаи аднатону бисёртар мепурсанд. Ана мин намуд аднатонияй. Хе ярки бад нест. Инчунин ана ин намудо ҳаст. Ози бо мо бенигиноша нишон метиҳем шумода. Баъд паплини лавдоманӣ ҳаст. Ваям пешниҳод мекунам камай ҳозираш дар лавдоманиё, вале ба ҳар ҳол мехоҳам ки як бор шумоям тамошо кунед ва агар хоҳед омада дарёфт кунед ҳамин чизора, сипас харидорӣ намоед. На марҳамат ана и бардовияй и бори навовардиян ҳози ва нигин задагӣ нест. И бенигиншай. Рӯзои наздик миём бо ҳамира нигин задагиша бо пешниҳоди шумо мекунам. Шумо метавонед ки аз нигин задагишам тамошо карда харидорӣ намоед. Ана ин намуд ҳаст. Иам лавдоманияи дӯстони азиз. И рангаш тагаш серияи заминаш. Ози дигар хе рангам ҳаст. Ваям ози нишон метиҳам. Бисёр ранги хушрӯаи евростилдам нағз метова ин намудо. Платья духтандам, баъд дар дигар давлатҳоям пӯшиданда мешава. Ана ин рангша бинед. Ин рангшам хушрӯай. Молочнияй. Ва иш сери буд. Иш анам хе заминаш молочнияй. Чӣ хеле гуфтам, имрӯза видеомон танҳо анамин паплинои якум сорт паплинои тозара пешниҳод кардам, то ин ки шумо гулошона бинед ва омада сифатша пурсон шуда баъдан харидорӣ намоед. Зеро ки дар байни ҳами гуло паплинои арзоношам ҳаст. Мисол аз ҳамин гул дуюм сортчам ҳаст, сеюм сортчам ҳаст ки ва ё нархи арзонанд, вале сифатшон пастай. Ана иҷада бинед. Ана ин намуд бо ҳаст. Аз ин ҳам дигар рангош меомадай рӯзои наздик омада ба навор мегирам. Баъдан пешниҳоди шумо мегардонам. Ана ин зарда мехоҳам ба шумо нишон диҳам пурратар. аз анамин зардам пештарак буд. ҳамин паплино пурсон шуда будам, баъд тамом шуд ва боз чӣ хеле ки мебинед ҳамин намуд паплин омадай. на касое мехоҳанд ки ҳам хеле паплин харидорӣ кунанд, омада бинанд.
хулас дӯстони азиз, имрӯза видеои мо ба поён мерасад. Ман хостум дар имрӯза видео танҳо анамин ва ё паплинои доинга нишон диҳам, то ин ки шумо бинед ки нархошон чанд сумай. Шояд ки баъд аз мавсимуш дуромадан бо аз ин дам қиматтар шава барои нархи дона. Инора касе оптовӣ мегира, бо нархошон ҳамаша арзон мешаванд. Бори дигар ёдовар мегардум ки агар ки шумо хоҳед омада як бор бозора, мисол нуқтаҳои савдое ки ман гап задам, уҷара бинед, тамошо кунед ва баъдан бо дигар ҷоҳоро тамошо карда муқоиса намоед ки куҷои он арзонтарай, то ин ки ба шумо мисол фоида монад. Барои аввай аз ман танҳо пешниҳод кардан аст. Хулас, сарбаланду